ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. дӯстони азиз, бародарои қадрдон, ҳар яки мову шумо медонем, ҳам модар бигем, ҳам апа бигем, чизе ки бигем апамон меарза. Сурайё Қосимова. имрӯз историяи апаи Шабнама дидам, дар бистари беморӣ хубан. касе ки дар тӯюш хизмат кардагиай, касе ки хубиш расидагиай, ман медонам ки 60%, 80% одамода ҳам дар тӯш хизмат кардагиай, ҳам хизматаш расидагиай. бениҳоят занаки даст ба хайр, занаки хуб, навобастаи ҳунармандиш чӣ қадар дили чандин касоро шод кардагиай. ман боварӣ дорам, на ин ки Тоҷикистон, на ин ки Афғонистон, тамоми форзабонони рӯи дунё Сурайё Қосимоваро мешиносанд, медонанд. чӣ хеле ки ҳар яки мо шумо медонем, ин қадар сол барои халқ хизмат кардагиай. ҳаёти худша барои хизмати халқ барбод додагиай. ҳунарманд буданам осон нест. ман намедонам шумо чӣ хеле мефаҳмед, вале мумкин ки 100 фикри дига кунед. не вақте ки одам ҳунарманд меша, ай таҳи дил худша барои халқ мебахша, ай таҳи дил. бовар кунед, тамоман дига дунёи ман намефаҳмам. ира фақат ҳунармандо, санъаткорон ҳис мекунанд гапи мара. мардуме ки фақат гӯш мекунаву дига кородай, вай мумкин ки гапи маро дига хел бифаҳману дига чӣ бигӯянд. касе ки хизматаш расидагиай, касе ки дар тӯюш хизмат кардагиай, худшам фарзандошам дар ҳаққаш дуо мекунем. худо модарҷонмон 100 сола шаванд, баъд аз он пир шаванд. дар ҳаққашон дуо кунем ки худованди бузург ай бистари беморӣ, худованд ай хазинаи ғайбаш як шифои комилу оҷил шифои ато кунад. аллоҳу акбар. дуо кунем дар ҳаққаш, мардуми тоҷик, мардуми форзабонони рӯи дунё, дар ҳаққи ин апамон дуо мекунем. Сурайё Қосимова яке аз модарҳо, яке аз занҳои беҳтарини тоҷик буданд ки тӯли чандин солҳо дар хизмати мову шумо буданд. худо нигоҳбонат боша апаҷон. худованди бузург шифои комил битиҳад. сарбаланду хонобод бошед.